Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи баракат. Ман аз шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Абдулвосиев, деҳаи Чиламазор, қишлоқи Пирқадамӣ. Ман як тағояи гумшида дорам. Ай 2002 Россия рафтагия. Дига не зиндашай, не хачай, не хабараш. Илтимос, ҳами сурата кадоми мебина, кадоми мешиноса. Ҳами тағои Файзуллора, Худойбердиев Файзулло Тошполотович, Мирзоев Файзулло Тошполотович, илтимос, бачаҳои муҳоҷир, ҳами сурата диден, дар гиҷоӣ шинохтен, илтимос дар блогер дар тамос буроен. Илтимос, ҳами сурата шинохтен, диден дар блогер дар тамос бошед. Аз барои Аллоҳ, тағои Файзулло, дар гиҷоӣ бошӣ. Не зиндатай, не мурдатай. Мо ждат дорем. Кае ки тағоим як рӯз не як рӯз даромада меояд. Момам аз дунё гузашт. Аз интизории бача фарзанд. Илтимос, бачаҳои муҳоҷир, агар ҳами сурата диден, шинохтен, дар тамос бироен. Приз, падарка интизораи шуморо. бачаҳои муҳоҷир 2002 айхона буромада рафтагияи Россия. се фарзанд дора. ма ҷиянаш мешам. ҷиянош интизори тағояй. Файзулло, тағоиҷон, шумо агар зиндаву амон бошен, дуромада биёен. Мо шуморо интизори шумоем. тағоӣ як рӯз не як рӯз меояд, гуфта мо интизорӣ кашида хоҳем. I see an amazing place. Feels like a dream. A place of many wonders. And full of life. I open my eyes. Earth is our Pandora. блогери, бизнесмени, маълими, духтури фарқ надорад. вақте ҳашар гав зидан та мурда мебиёӣ. ина диде ҳашари гандумдарав досто дадаст мур гуфта ҳашари гандумдарав монаги. ина вақте тоҷикистон омадӣ хубуш айрасия дости русӣ харгир биё. азо уна кашӣ по-любому ё ҳашари гандумдарав мери ё ҳашари алафдарав. эй боду ҳавои кӯҳсора биней. И дига ми як дунё боду ҳаво бош. ура кӯ набед мёнахам кӯ. меҳнат мекунӣ, роҳат мекунӣ. зимистон нони гандумиро мезанӣ, нафасат рост меша, миёнут рост. нони гандуми қатӣ иҷара санги арӯс меган. уну боло даводи санги арӯс мерам сиёнка мекунем, баъд дар давоми видео мемонам бинем. санги арӯс меган иҷара.